вакилони маҷлиси намояндагон палатаи поёнии парлумон имрӯз дар иҷлосиҳои навбатӣ ба кодекси ҷиноии тоҷикистон чанд ислоҳот ворид карданд. Ин тағйирот ҷазоро барои баъзе ҷиноят сахттар мекунад, аз ҷумла барои порадиҳиву порагирӣ ва ҳам ибрози назар дар шабакаҳои иҷтимоӣ. ҳамкорам Абдулла Шуров муҳтавои тағйироти ахирро пайгирӣ дорад ва омода аст ки бароямон тавзеҳ бидиҳад. Абдулло салом. Тавре маълум аст имрӯз вакилон аз таҳри тағйиру илова ба кодекси ҷиноии Тоҷикистон ҷонибдорӣ карданд ки барои порадиҳиву порагирӣ ва ҳатто иғвои порадиҳӣ ҷазои ҳабсро дар назар дорад. Сахтгирии вакилон аз куҷост? Сабаб дар чист? салом шаҳло. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд ҷарима пеши роҳи ришватхориро гирифта натавонист ва баръакс боиси бештар шудани ин ҷиноят дар кишвар шуд. дар иҷлосаи имрӯзи маҷлиси намояндагон Тоҳир Нурзода, муовини раиси оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, ҳангоми муаррифии тарҳи тағйирот ба вакилон иддао кард, ки ҷарима ба ҷои зиндон ки 2 сол пеш ҷорӣ шуд, боиси афзоиши ҷиноятҳои коррупсионӣ дар кишвар шудааст. таҷриба нишон дод, ки ҷазои ҷиноятӣ дар намуди ҷарима барои содир намудани ҷинояти гирифтани пора, додани пора ва иғвои порадиҳӣ чораҳои таъсиррасонӣ натиҷабахш набуда, барои кам намудани сатҳи содиршавӣ чунин ҷиноятҳо натиҷаи дилхоҳ намедиҳад. аз ҳамин лиҳоз зарур аст, ки баҳри таъсирбахш гардонидани ҷазои асосӣ ва ҷазои иловагӣ барои содир намудани ҷиноятҳои дар қисми 3 ва 4 моддаи 319, қисми 2 моддаи 320 ва моддаи 321 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардида, дар қонунгузории ҷиноятӣ фақат ҷазои маҳрум аз озодӣ пешбинӣ карда шавад. 2 сол қабл Тоҷикистон бо ислоҳи қонунии ҷиноии кишвар ба афроди ришвагир имкон дода буд, ки ҳар рӯзи ҳабси худро бар ивази 200 сомонӣ ва 7 солашонро бар ивази 800 000 сомонӣ ба истилоҳ бихарад. Он вақт иддаи инро зарба ба ҷайби мансабдорон ва роҳи пур кардани буҷаи кишвар дониста буданд, бархеи дигар роҳи осонтари халосии масъулон аз ҷавобгарӣ шумурда буданд. то ин тағйирот қонун барои онҳое ки бо ҷурми ришватситонӣ боздошт мешуданд аз 3 то 7 соли зиндонро пешбинӣ мекард. Хуб Абдулло, дар бораи порадиҳиву порагирӣ маълум шуд. Ҳоло бигӯ ки чӣ тавр дар оянда як лайк дар шабакаи иҷтимоӣ метавонад то 15 сол ба зиндон барад? Манзурам тағйироти дигар дар кодекси ҷиноӣ аст, ки вакилон аз он пуштибонӣ карданд. асли тағйирот ба моддаи кодекси ҷиноӣ бармегардад, ки ба он ибораи шабакаҳои интернетӣ ворид гардид шаҳло. яъне минбаъд даъвати оммавӣ ба терроризм ва ё сафедкунии он тариқи шабакаҳои интернет ҳам ҷиноят эътироф шуд ва аз 10 то 15 соли зиндонро дар пай хоҳад дошт. Сафедкунии терроризм яъне чӣ? Масалан, ман ҳамчун як корбари оддии шабакаи интернет аз куҷо фарқ кунам, ки кадом навишта ҳамин мафҳумро дар назар дорад? Абдулло, албатта мо чанд мисолҳоеро медонем, ки судҳои Тоҷикистон дар гузашта гузоштани лайк, класс ва ё бо дигарон тақсим кардани матну маводҳои марбут ба терроризм, созмону ҳаракатҳое ки дар Тоҷикистон мамнӯъ гашта фаъолияташон террористиву экстремистӣ шинохта шуданд, ҳамчун сафедкунии оммавии терроризм эътироф шуданд. аз ин рӯ мантиқан метавон гуфт, ки гузоштани як лайк, класс ва ё ҳаракати дигар дар шабакаҳои иҷтимоӣ зери матлаби бо терроризм ва ё экстремизм алоқаманд метавонад касро то 15 сол равонаи зиндон кунад. хулоса бо ибораи дигар, пеш аз навиштани ҳар назар ва ё гузоштани лайке бояд хуб фикр кард. Ташаккур Абдулло.